Ҳама ёронам ба пораи шоне ки сиёҳ-шому саҳаре дорам. Исматуллоҳ Шарифов дар ҷамоати Лучоби ноҳияи Варзоб бо тахаллуси Аҳмадзоҳир маъруф аст. Ӯ мактаби хоси мусиқиеро нахондааст, аммо аксари кулли таронаҳои хунёгари шарқ Аҳмади Зоҳирро аз бар кардаву месарояд. Ишқи таронаҳои Аҳмадзоҳир Исматуллоҳро ҳунарманд кардааст ва худро шогирди мактаби мусиқии ӯ медонад. Вақте ки ҳамин сурудҳои Аҳмадзоҳир, оҳангҳои Аҳмадзоҳир ба Тоҷикистони мо омад, фитош, аз он вақт ҳамин оҳангҳо, сурудҳои Аҳмадзоҳир дар дили ман нишасту ман оҳангҳои Аҳмадзоҳир, сурудҳои Аҳмадзоҳирро машқ кардам ва ёд гирифтам баром боб. Исматуллоҳ Шарифов мисли як марди ҷодушуда ҳар ҷо садои фусунгари Аҳмадзоҳирро ки шунид, то ба даст овардани тарона он маконро тарк намекард. Ин буд ки таронаҳои бешумори ҳунарманди зиндаёд Аҳмади Зоҳирро ҷамъ овард. Исматуллоҳ дар китоби бо даст сохтааш бештар аз 400 таронаи маъруфи Аҳмадзоҳирро катбӣ кард, онро бо аксу наворҳо мунаққаш сохт ва ҳамеша дар бари худ ҳифз мекунад. Вақте ки ҳамун кассетоя дӯстони ман дастрас менамуданд, ман то ҳамун сурудое ки ҳамун фитаҳо наменавистам, ҳавай ҳамун сурудоя ман умуман ки фитаҳоро ба дӯстон баргардонда наметавонистам, ки ман бояд ҳамин сурудоя ман нависам, бояд ҳамина дастрас кара ҷобаҷо кунам ҳамин сурудоя. Исматуллоҳ таронаҳои сурудаашро сабт мекунад, аммо на мисли ҳар як ҳунарманди муосир бо фановариҳои муосир, балки дар наворҳои классикӣ ва ё аудиокассетаҳо, ки замони зиндагии Аҳмадзоҳир маъруф буд. Ба гуфтаи ӯ, ин кассетаҳо он замон садои оламшумули Аҳмадзоҳирро маъруфи олам кард ва қалби миллионҳо танро тасхир намуд. Исматуллоҳ ҳеҷ гоҳ дар маҳофили бузургдошти Аҳмадзоҳир ширкат накарда буд, вале ин бор дар 68-умин рӯзи мавлуди Аҳмадзоҳир бо мусоидати Радиои Озодӣ дар яке аз маҳофили фарҳангиён ширкат кард ва ба сурудани се таронаи ҳунарманди зиндаёд муваффақ шуд. Исматуллоҳ Шарифов мегӯяд, таронаҳои супорида ва мехоҳад аз нав донишҷӯ шавад ва ҳунари касбиро омӯзад. Зеро ба гуфтаи Исматуллоҳ, шавқи ҳунаре ки бо садои Аҳмадзоҳир ба рагу пайвандаш ҷо шудааст, ӯро ҳеҷ гоҳ тарк нахоҳад кард. ماها بیگذرد، سالها بیگذرد، ماها بیگذرد، سالها بیگذرد، فارغ از زندگی عمرم بیگذرد، فارغ از زندگی عمرم بیگذرد، بیگذرد و بیگذرد، عمرم بیگذرد، خوشتر از زندگی.